Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракоту ба кулли кулли мардуми мусалмон, ба тамоми мардуми муҳоҷир. Омад омади Иди Қурбон ба тамоми мардуми мусалмон муборак шава. Ҳазор раҳмати калон барои дастгиритон, ҳазор раҳмати калон барои ҳар як сухани хубтон. Алҳамдулиллоҳ, ки имрӯз масҷиде, ки дар паси мо мебинед, аллакай крыша шам пӯшондем, даруншам аллакай штукатурка шам бучидагиай. Шукри Худо, иншоалло, баъд як моҳ ё якним моҳ баъд ин масҷид ҷои откроет мешава, масалан, ҳуй мешава, мекушоемша. Ками ками дига мондага. Хос ба хотири Аллоҳ, бародарои азиз, ками дига дастгирӣ мекунем, ки масҷида, мақсад, бикушоем. Ба ҳамон хотир аз шумо чӣ мера, бародарои азиз? Аввали аввал дар ҳаққи мо дуо кунем ва дар ҳаққи тамоми мардуми ҳамиҷа кор мекунанд, чӣ мекунанд, дуо кунем, ки Худованд тезтарак мо ҳамин масҷида бикушоем. Ва хос ба хотири Аллоҳ бо мегӯм, бародарои азиз, лайк монед, поделиться кунед. Шумо лайк шумо сабаб мешавад, ки ҳамин видео чӣ қадар бисёр просмотр мегирад, ҳамон қадар мардуми хайрхоҳ мебинанд. Шумо зи даҳаи моҳи Зулҳиҷа ҳастай, ин моҳе ҳаст, ки беҳтарин хайрро дар ин моҳ бояд мо бикунем. Ба ҳамон хотир хайна бародармон Ҳоҷи Ҷаббор омадагия, бояд со чор сухан дига мекунад, иншоалло, бо мо мекунем. Ҳазрат ҳам ҳастай, прораби масҷид ҳам ҳастай ва иншоалло як меҳмони дига ҳам дорем, ҳама суҳбат мекунем. Ба ҳамон хотир аввали аввал хоҳиш аз тамоми мардум, модару хоҳаро, фақат поделиться кунед, лайк монед, то видеои мо паҳн шава. Иншоалло, Ҳоҷи Ҷаббор бо гап мезанад, худшон тамошо мекунед. Ҳазор раҳмати калон барои ҳаматон, барои суханои худтон. Ҳазор раҳмат. Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи баракату, дӯстои азиз. Аввало омадомади Иди Саиди Қурбонро ба ҳаматон табрик мегӯм. Чӣ хеле ки бародармон қайд кард, Ҷаҳонгирҷон, пешаи Иди Саиди Қурбон кадоме ки мехоҳам, мақсад, хайр кунам, марҳамат. Алҳамдулиллоҳ, ин масҷиди Балашхае, ки шумо дида будем, ки ай куҷо сар шида буд, то куҷора рафт, алҳамдулиллоҳ, аллакай крыша ш давом дора, крыша шам буд мешавад имрӯз пага. Ай ҳама шумо хоҳиш мекунем, бародарои азиз, дастгирӣ кунед. Кадоме ки метавонад, дастгирӣ кунад, кадоме ки наметавонад, аввалаш даъмон дуогӯ боша, баъдан лайк монем, поделиться кунем, ки то что, мақсад, ҳамин масҷид тезсарак буд шава. И хонаи Худое, бародарои азиз, хоҳиш мекунам, дастгирӣ кунед. Алҳамдулиллоҳ, мо сарҷам шем, боварӣ дорам, ки мисли хеле масҷидҳо чандин тоигаша месозем. Мардуми тоҷик, мардуми мусалмон, мардуми Доғистон, Чечен, ҳамаи бародарое, ки мусалмонанд, меян, ҷамоа мекунанд, намозошона мехонанд. И як хайри ҷорияе, ки то вақте ки, мақсад, амҷадан бародарои мо шумо, мақсад, мусалмонон намоз мегузоранд, дар ҳаққи ҳар як кадоме ки, мақсад, 1 рубл хайр кардагем, дар ҳаққи ҳар як кадоми мо, мақсад, и хайр мешавад. Худо нигаҳбонтон боша. Ҳама шумо як борга хоҳиш мекунем, бародари азиз, дастгирӣ кунед, дастгирӣ кунед. Аллоҳ нигаҳбонтон боша. Ассаламу алейкум ва рахматуллах, уважаемые братья и сестры. В первую очередь хочу поздравить вас с наступающим праздником Курбан Байрам. Да примет Всевышний Аллах все наши хорошие деяния, которые мы совершаем в течение этих 10 дней, которые считаются лучшими в году. Пророк, саллаллаху алейхи вассалям, говорит: нет таких дней, в которых были бы хорошие деяния лучше, чем в эти 10 дней. Имеется в виду 10 дней месяца Зульхиджа. Лучшими ночами в году, если считаются последние 10 ночей месяца Рамадан, то лучшими днями в году считаются вот эти первые 10 дней месяца Зульхиджа. Потому что в эти 10 дней входит и день Арафа, и Курбан Байрам, и сам месяц тоже является одним из тех месяцев, в которых Всевышний Аллах запретил сражение. Что я хочу с этим сказать? То, что вы видите за мной, это мечеть, построенная именно благодаря вашей помощи. Если бы не ваша помощь, мы не смогли бы его поднять. И чтобы завершить строительство, мы обратно нуждаемся. Именно приходится просить помощи, потому что своими силами не справляемся. От строительства мечети нашей целью не является поднять очередное здание. Это все мы делаем, чтобы мусульмане могли поклоняться Всевышнему Аллаху как положено, провести свои религиозные обряды, чтобы могли обучить своих детей религии, своей культуре. Давайте вместе закончим эту мечеть и станем из числа тех, кто улучшает будущее уммы пророка, саллаллаху алейхи вассалям. А вам за вашу помощь С нашей стороны огромная благодарность и нескончаемая дуа. Да примет Всевышний Аллах все ваши старания, все ваши пожертвования и вернет это все в многократном размере в самый нужный момент. Баракаллах вам. Ассаламу алейкум ва рахматуллах. Алҳамдулилла, як бор дигар мегӯм, ҳазор раҳмат ба ни акоам. Масалан, аввали аввал масҷид моро даъват кардан, кор кардем. Аввали аввал хоҳиш аз шумо, бародаро, лайк ҳамин шумо сабаб мешавад, ки ҳамин видео чӣ қадар паҳн мешавад, ҳамон қадар падарову модарову бародарову хоҳаро мебинанд, хайрои худшон дар ин масҷиди мо мегузоранд. Ҳозир, бародари азиз, шумо дар ҳамин ҷа мебинед якум этаж. Инами ҳозир шумо чиз дистен, ҳамин чиз якум этажай, якум этаж, ҷои штукатуркаш ҳастай, ҳамаш ҳастай. Ана анаи кадре ки ҳозир боз мебинем, бародари азиз, и дуюм этажай, и дуюм этаж рафта истай. Ҳозир бо кадре ки инаи дигариша дидесем, бародари азиз, иш сеюм этажай. Алҳамду ки се этажа бо ба крышаш, мақсад, ба ҳамаш иншоалло штукатур ҳамаш 100%-ҳай. Фақат дар иҷа чира намераста, бародарои азиз, нигоҳ кунед, дар иҷа сантехник моз мондагиай, ана наливной полш мондагиай, электрон электрический, короче, ҳам чиёш мондагиай. Ба ҳамон хотири, бародарои азиз, ба хотири Аллоҳ, касе ки ба чӣ роҳӣ бошад, молӣ бошад, озуқаворӣ бошад, продукта, чизе ки бошад, набошад, инаин парада номрои картаи ҳазратай. Аввали масҷиде як карта буд. Иншоалло ки закон, масалан, буд шава, отчёт учёт мешава, номрои ҳазратай дар ин пара прораб акай Дилшод, акай Дилшодҷонай мемонум. Бо ҳастан бародаре ки тоҷике, ки масалан урусия наметонед, метавонед акада занг бизанед, биёен. Фарқ надорад, касе метавонад биёяд, ёрдам кунад, чӣ хеле фораш фарқ надорад, ёрдам битона бикунад. Ба ҳамин хотир, бародари азиз, пеша ида ин савоби беҳтарин пеша ид мешавад, ки мо метавонем, ки пеш дар и 10 рӯзи зулҳиҷа мо метавонем ки чӣ кунем, хайрои худмона. Ҳар як хайре ки мо даин мекунем, иншоалло, Худованд чанд баробар қабулш мекунад. Ба ҳамин хотир, бародари азиз, бетараф намешем. Хос ба хотири Аллоҳ 1 рубле, 10 рубле, 100 рубле, ҳама якҷоя мешем. Мо ҳаракат дорем, кӯшиш дорем, ки дар байни як моҳ ё якним моҳ мо ҳамин масҷида биспорем ба сари баланд. Ин ҳамаш дастгирии шумо аст, бародарои азиз. Ба ҳамин хотир хоҳиш мекунам, бародарои азиз, якҷоягиро фаромӯш накунед. Ин якҷоягӣ мо бояд бошем, ҳама вақт бояд якҷоя бошем. Ҳазор раҳмат ба ҳаматон, бародарои азиз, хоҳарои азиз, модарои азиз. Бо мегӯм, ки то ин вақт дар бари мо буден ва то ин вақта ҳастен, ҳаматон да ҳазор раҳмати калон. Ҳазрат, ҳазрат, як дуо делаем. Алхамдулиллах раббил аламин. Аллахумма салли аля саййидина Мухаммад ва аля али саййидина Мухаммад. Алхамдулиллах раббил аламин. Аллахумма салли аля саййидина Мухаммад ва аля али саййидина Мухаммад. Уважаемые братья, вы видите, уже каркас подняли, уже крышу делаем. Но впереди еще остается самая затратная часть. Тут надо внутри ремонт провести и благоустройство. На это, мы знаем, очень много денег уходит. Например, полы нужно делать, сантехнику нужно делать, электрику надо провести. Любой человек может хоть что-то делать. Может, кто-то может деньгами помочь, кто-то может купить, вот, отдать сантехнику, кто-то наливной пол может делать, кто-то плитку может. Каждый может, как он может помогать. Например, кто-то, если сам ничего не может, может хотя бы подойти к человеку, который может это, попросить у него, сообщить у него, что есть нужда, тут помощь нужна. Или кто-то хорошо умеет это все делать, может приехать, помогать. Любая помощь приветствуется, дорогие братья. Это все будет учтено Всевышним Аллахом и будет возвращено к нам в многократном размере, в самый нужный момент. Мы знаем, человек, который построит мечеть, даже с размером гнезда куропатки, Аллах построит дом в раю. Если еще больше делать, этот дом же будет намного больше. Да поможет нам Аллах принять участие. Ассаламу алейкум ва рахматуллах. Бародарои азиз, ҳозир ман ҳамин суханои ҳазрата ба тоҷикӣ мегӯм. Бародарое ки ҳастем, бизнесмен ҳастем, ҳамин коро дар мақсад метавонед сантехникиша, масалан, дорен, ҳамин чизо возможно дорен, бародарои азиз, метавонен ҳамун материалҳои сантехникиро дорен, ки одамое ҳастан электрикан, электрикои хуби хуб ҳастен, ки метавонен биёен, электрикиша битонен, ё ки ҳамун ана материалҳои электрикникиро дорен, метавонен ки уоша, ё ки половойоша, мақсад, дорен, ё ки касе ки метавона ҳамин чизоро, устоҳа, ё ки материалша дор, ё ки ба мақсад пулиш қати метавонен ёрдам карда. Хоҳиш мекунам аз ҳар як бародарое, ки иншоалло боварӣ дорам, ки ин хоҳиши моро бародарон мебинанд. Иншоалло, боварӣ дорам, ки Ана акай Дилшодҷон номроша дар ҳамҷа мемонам, прораб ҳастай, зангш бизанем, бо биёен ай пеш бибинем масҷида. Ана ҳамин чизо агар имконият боша, хос ба хотири Аллоҳ, бародари азиз, занг бизанем, биёен ҳамин чизо, барое ки ай ҳама расходи калонаш ҳозир дар ҳамин электрикӣ, сантехникӣ полис рафтаистай. Ба ҳамин хотир бошад, бародаре ки ҳамин чизоро метонед, ба материала ё ки устои ҳамиё ҳастен, биёен, аз барои Худо ҳамакаса якҷоя ҳаминро бикунем. Аллоҳ аз ҳаматон розӣ боша. Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракотуҳ. Mm-hmm.